салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. боравои станок ҳастай бародаро, барои мақсади ки замина шикоф кардан, асад об баровардан мехед. аппарат бародаро мини аппарат ҳастай, 65 метр штанга дорад, дта шарошика дора бародаро, то 100 метр мегӯяд, чӣ харид мақсад мекоба. аппарат састаниш бениҳоят хубай, ягон камбудӣ надорад. бародар дастароша сумдаркорӣ фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, наша 65 000 сомон мега бо муомила дора. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародароне ки телеграм доред ва телеграм истифода мебаред, дар комментария силкаи телеграм канал гузоштагием ки метавонед дар омада чизҳои бисёре фурӯшида ҳастанд. уҷо метавонед ки харидорӣ кунед, ки ягон чи барои реклама дошта бошед, дар телеграм равон кунед. ҳатман бепул дар телеграм реклама мекунем ва нархи реклама ютубам бениҳоят арзон кардем, равон кунед. эълони навбати мо бародаро мерседес ҳастай, соли 95, мотор 1.8, коробкаш автомат, сӯзишвори газу бензин. бародаро якда эълонаш мекунем, якда мошина, баъд мошинбозор ҳастай, метавонед ки тамошо кунед. хоҳиш мекунем ки видеоро дастгирӣ кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. мошин бародаро састаниш бениҳоят хубай, ягон камбудӣ надора. номерош падарка будай 98 номерош. қарор дорад дар шаҳри Роғун, наша 35 мега бо камтар муомила дора. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, равон кунед, ҳатман реклама мекунем. астрази дар кузофи хесибег ҳастай, соли 2004, мотор 1.8, коробкаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷат дора бародаро, састаниш хуб. қарор дорад дар Московский област бародаро, город Чехов. нарша 290 000 рубл мега. касоне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти парватарро дастрас кунед. мошини навбатӣ ВАЗ 2115, соли 2006, мотор 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин. ҳуҷҷат дора. мошин қарор дора бародаро дар Московский област, город Чехов, нарша 160 мега бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира, телефон чизе барои фурӯхтан бародаро дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо равон кунед, бо нархи бениҳоят арзон, ҳатман рекламаш мекунем. портел 1 ҳастай бародаро, соли 2001, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел. ҳуҷҷатош бочитагӣ будай.
қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод наша 60-мига бо савдо мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини навбатӣ Hyundai Avanti соли 2016 мотори 1.6 коробка автомат, сӯзишвориш бензин ҳуҷҷат дорад. мошини састаниш хуба, ягон камбудӣ надорад. бародаро қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне Калхозобод. наша 130 мега харидори анҷомбошо бо савдои хуб мешавад. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин беҳад тозаи. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Opel Sedan бародарҷонои ман соли 97 объеми мотор 1.616 ясола ҳуҷҷат бародарҷонои дора ясола танировка мошин транзит зеркала коробка автомат кондиционер печка 182,909 км пробег гуфтум ака гуфтум ки қафош танировка ясола газ бензин нав ҳамаш аккумулятор нав навша гуфтесиян 65,000 сомонӣ бо муомила мешавад. рақами телефон чанда? 971 4 та 22 ваз 2199 бародарҷонои ман солаш 2004 объеми мотори 1.6 инжектор сӯзишвориш газу бензин ясола ҳуҷҷат утилизатсия дорад. хоб тур дар хай ручка меша ино хоб дута электропакетам модели кадаги будиям барои эҳтиёт коробка механик айём хеле мешан саломашон наша гуфтесиям 25,000 сомонӣ бо муомила мешавад. рақами телефон чанда? 112 33 39 Chevrolet Spark бародарҷонои ман соли 2014 объеми мотор 1.3 сӯзишвориш бензини холӣ мошинча вагон ясола ҳуҷҷат бакунамака утилизатсия ма чӣ дорад. Chevrolet Spark бародарҷонои ман хоб чордар электропакет ҳолати салон наша гуфтестиян 66,000 сомон бо муомила мешавад. рақамҳои телефон 918 22 67 67 Opel Vectra бародарҷонои ман солаш 94 объеми мотори 1.6 модул сӯзишвориш газу бензин ясола ҳуҷҷат утилизатсия свет олуча бародарҷонои ман ин свет да Vectra ба фикрам вообще камай нест намегем камай ясола ҳуҷҷат утилизатсия дорад. даша кушака ҳолати салон бародарҷонои ман хоб бародарҷонои ман коробка механик
تمام استعمالش کار میکنه. سالی 94. اکونتش ناو. چشکیش ورید نداره. نهاتی موتور. نه شک گفته 30000 تومان معامله میشه و رقم تلفن چنده؟ 873 89 00 قطعی اکان صحبت میشویم از نمی کانالی ما زنگ بزنیم ان شاء الله ارزان کردن میتونیم.